Дӯстон азиз, шикони телефони Samsung Galaxy A56 5G и тағамон ай ҷо омаи, таға? Ай шаҳри Нора. Ай шаҳри Нора истода омада ина. Бепул мегӯд. Доставка бепул мегӯяд. Телефони Samsung Galaxy A56 5G 12356 га память дора. Ин телефон дар дарини об без проблема 3 соат кор мекунад. Ҷои зарядкаш бошад Type-C, экранаш боша Super AMOLED, 120 Гц кор мекунад, отпечатка палец дар рӯи экран. Хоб, дар комплект чорта кабелай, стило, чехолша тағада 500 рубла торӣ када задем. Ана ка навбат подарка, ята дига подарка мегирем тағада. Баги таға. Ка наушники MT32, якта наушники бесчода ин таға шумо да подарка барома. Интари наушники MT32 тағада ина подарка барома, рӯзона аз истифода кунед. Таға нарх намо чӣ хела? Нарх зураю. Асам рахтам кан так дроз. Чӣ рахмо? Рахта вали та ягон клиентура ба такси меорем, иншалло. Рӯзони аз истифода кунед. Бошед, ягон рӯзони аз истифода кунед. Миннатдорам.